дар доираи даври охирини чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ дастаи клуби марказии варзиш артиш дар майдони худ тими хуҷанди шаҳри хуҷандро пазируфт. вохӯрӣ дар варзишгоҳи клуби марказии варзиш артиши вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ шуда бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи мизбонон ба анҷом расид. голи ягонаи дидорро дар дақиқаи 11-ум люк менҷана лионел ба самар расонид. ҳамин тариқ пас аз ин ғалаба клуби марказии варзиш артиш барандаи нишони биринҷии чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ дар соли 2021 гардида роҳхати ҷоми конфедератсияи футболи осиё дар соли 2022-ро ба даст овард. дастаи истаравшани шаҳри истаравшан дар доираи бозиҳои даври 27-уми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ ба меҳмонии бошгоҳи душанбе рафт. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор доир шуда бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи истаравшан ба анҷом расид. қисмати аввали бозӣ бидуни гол сипарӣ шуд. дар нимаи дуюми рақобат саҳитараш дар дақиқаи 76-ум шаҳзодҷон маъмурҷонов ҳисобро боз намуд. дар лаҳзаҳои охири майдондорӣ довар ба дарвозаи душанбе пеналти таъин намуд ки онро манучер ахмедов бо муваффақият вориди дарвоза сохт. ҳамин тариқ истаравшан дар ин бозӣ ба ғалаба даст ёфта мавсими 2021-ро дар зинаи чоруми ҷадвал ҷамъбаст кард. дар даври 27-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол дастаи файзканди ноҳияи восе бозии охирини худро дар мавсими имсола бо дастаи хатлони шаҳри бохта дар варзишгоҳи марказии шаҳри кӯлоҳ баргузор намуд. ёдрас мешавем ки новобаста аз натиҷаи ин бозӣ дастаи хатлон дар мавсими имсола дар зинаи панҷуми ҷадвали мусобиқа боқӣ мемонд. аммо барои дастаи файзканд зарур буд ки барои боқӣ мондан дар лигаи олӣ ва беҳтар намудани мавқеи худ дар ҷадвали мусобиқа ба ғолибият сазовор гардад. бозии мазкур барои дастаи файзканд басо ҷолибу хотирмон гардид ва баъди қоидавайронкунӣ дар нимаи майдони меҳмонон довари марказӣ зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд. имконияти стандартии мазкурро футболбозони дастаи файзканд тавонистанд ки ба гол анҷом дода баъди зарбаи ба ҳадаф расонидаи Анвар Муродов бо ҳисоби 1-0 ба пеш бароянд. дар идомаи нимаи аввали бозӣ дастаҳо бештари вақт дар байни майдон бозигузорӣ намуда ягон ҳолати голзаниро созмон дода натавонистанд. ҳамин тавр қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи файзканд ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. нимаи дуюми бозӣ низ бо бартарии соҳибони майдон оғоз гардида пай дар пай ба дарвозаи меҳмонон ҳуҷумҳо созмон медоданд. дар дақиқаи 73-уми бозӣ бошад дастаи меҳмонон бо кӯмаки Иззатулло Баҳриддинов як голи ҷавобии ғайричашмдошт ба дарвозаи соҳибони майдон файзканди ноҳияи восе ворид намуданд ва баъди ин гол ҳисоби бозӣ баробар 1-1 шуд. вале дастаи файзканд тавонист ки баъди бозигузорӣ аз нимаи майдон бартарии як голро дубора барқарор намоянд. муаллифи голи мазкур Анвар Муродов гардид ки дар муқобили ин ҳамлавар дарвозабони дастаи хатлон Годсон Кувае кореро анҷом дода натавонист. ҳамин тариқ бозии дастаи файзканд ва хатлон бо ҳисоби 2-1 ба анҷом расид ва ғолибият дар ин бозӣ ба дастаи файзканди восе имкон дод ки ин даста дар лигаи олӣ боқӣ монда ҳамзамон мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқот беҳтар намояд. бо ҳамин сеюмин чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ ба анҷом расид. қаҳрамони кишвар Истиқлоли Душанбе соли оянда дар марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳои конфедератсияи футболи осиё ҳунарнамоӣ мекунад. барандаи нишони нуқраи мусобиқот хуҷанд ва ғолиби медали биринҷии мусобиқот клуби марказии варзиш артиш ҳуқуқи муаррифии тоҷикистонро дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё 2022 ба даст оварданд. дастаҳои кӯктоши ноҳияи рӯдакӣ ва душанбе ки мутаносибан зинаҳои 9-ум ва 10-умро ишғол карданд ҳунарнамоиро дар лигаи якум идома медиҳанд.